ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Думтиҷей. Айни замон дар поёни корвон қарор дорем. Аз ин тараф дарвозаи шаҳри Душанбе мешавад ва аз ин тараф худи бозори Корвон. Дар ин ҷо мактаби нав. хонаи мурӯзаамон дар мана ҳамин бинои навастройка ҷойгир аст. Бисёри баъд гап намезанем, рафтем. дар ин ҷо раҳи калон, мактаб ва худи бинои истиқоматӣ. бино аз 4 ошёна иборат аст. Навастройка хонаи мурӯзаамон дар якум ошёна ҷойгир аст. мана ҳамин трезор мебошад, панҷара дорад. дар як лестничный площадка ҳамагӣ 4 хона ҳаст ва мана ҳамин хонаи мурӯзаамон. духонага бо масоҳати 39 метри квадратӣ марҳамат шурӯъ мекунем. якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона. аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ шурӯъ мекунем. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат дӯстони азиз, якум ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад, таъмир дорад. хона бе чизу чорааш фурӯхта мешавад. фақат термикс меистад, тамом, дигар чизоша мебаранд. ва ин ҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳам шартномаи хариду фурӯш, ҳам шиносномаи техникӣ, яъне техпаспорт, шартномаи ба қайдгирии МБТИ, домовой книга, ҳамаашро дорад дӯстони азиз. ҳуҷҷатош 100% мебошад. ва ин ҷо ошхона, яъне кухни. хона бо оби доимӣ таъмин аст. ва дар ин ҷо бошад ҳаммом. дар наздикии хона бозори Корвон, мактаб, раҳи калон ва дигар чизҳои даркорӣ ҳамаашон ҳастанд. бо транспортам мушкилӣ нест. дар ин ҷо ҳоҷатхона. нархи хона 300 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Думтиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор бошад, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигҳабон.